ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷа. Макаса бардори азиз чихелен созаин хубен саломатиётон хубай настренотон созае. Ҳама каса хуш омадем ба канали Бачаячкидор, яъне ки канали Сауду Тиҷа ва Кароли YouTube. дар имзано бардори азиз Opel Хечибег астай, Hyundai Porter астай, вагони фурӯшӣ рӯй кардагиян, ана станоки фурӯшӣ барои собунбурорӣ астай, аккумуляторне пила астай, ҳама ин чизо ҳастай ва далш хонаҳои заминӣ мерава. Хонаҳои заминӣ сар мешавад ноҳияи Ховалинг, ноҳияи Файзобод, шаҳри Ваҳдат ва шаҳри Кулов. Квартираҳои арзон камтар рӯй кардагиян. Квартира арзон астай дар ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Исфара ва ғайра. Физиқи видео ҳамия ки як хонаи заминияи 78000 сомон ва се комната квартира бо ремонти замонавӣ 79000 сомонай. Се комната квартира 79000 сомон. Видеоро тоғша тамошо шеринар хулосаи видео бомбай бадай дохи. Ягон си фурӯшӣ дошта бошед дар номери WhatsApp маб нависен, ма реклама мекунам ва амуя дона лайки бепала бароям чақчақҳои мо дариқ надорен. касе дар канали мо меҳмонен, форатон ки ҳами канал ягон рӯз ягон си арзон бихарен, каналда подписатсия кунен. Мерему сӯстак. дӯстони азиз, пешаи навори хонаҳо, мошиноро сар кардан видеои як бародара мемонам. бардорои азиз, камтар маълумот мета дар бораи телефонҳо ва адресша мега хушрака гӯш кунен. Каналам дора дар YouTube. салому алайкум бародаро, апа хоҳарам ками бардори телефони бақват гирифтаги бародаро, бародарои ғариб агар шумо бихарен дар сафка ашотимо лабоҷо бародаро бе пула YouTube да бародаро телефон чизо YouTube да бародаро канал дорум. Телефон тиҷе да YouTube бизанем бародаро, канал дорум, подписатсия кунен, лайкора бизанем бародаро. ай пеш бием бародаро алиши болӯсум ай пеш гам мезанем. Кадоме ки бародаро мехарен лобоҷо доставка бесплатна, любой 28 шаҳр на вилоят хатм ашотимо бародаро доставка бепула бародаро. 4-5 нам карта дорем бародаро, лайкора бизанем, видеои нав мекунем. шумо дамия номеремо 907 89 18 18 бародаро 300 сомон мехари, 400 сомон мехари, любой хел телефона бародаро дорем. Лайкора бизанем, видеои нав мекунем бародаро. шумо дамия бародаро ки кадоме мақсад TikTok дорен, YouTube надорен, YouTube да телефон тиҷе биза, YouTube да бародаро канал дорум. Да YouTube телефон тиҷе, YouTube да телефон тиҷе тоҷиқа бизанем бародаро, тоҷиқа бизанем, YouTube дам канал дорум. Телефони арзон семози кредит метем, бе фоиз метем бародаро. Лайк шапак не. Тоҷик боши лайк бизара, телефон бишкана пешакастмо телефон хариби бардар. Дар пана ихта боши. дӯстони азиз, ки Бачаячкидор навора сар мекуна, дар комментария нависен ки о Сауду Тиҷа овозо чоткияй давом шуде. бардорои азиз, якум квартираи арзон да мегзарем. Квартираи дешем бардорои азиз қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳраки Мирзо Турсунзода, деҳаи Мавҷ радиостансия. Сехонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 80 квадратни метрай. Ремонти хона 100%. Пула бите бидро зиндагӣ ки ягон камбудӣ надора. хулоса абоякҳои қимат шабиёхӣ. ҳуҷҷатҳои хона мега 100%, нархиш 290000 сомонӣ. диден чӣ хел арзон ай нархиш. сехонага дар 4 этаж 80 квадрат ноҳияи Рӯдакӣ 290000 сомон. агар харидор боша ин номи канали Сауду Тиҷа гап занен, арзон мекуна. соҳиби квартира мега ки агар мошинои 2011 боло боша, болои суман битен мешава. ё ба квартира дар шаҳри Душанбе ё шаҳри Бухтарам алиш мекуна. бо квартираҳои фурӯшӣ дорем мега дар доми ана барамбдагиш. мақсади квартираро дора, бояд 2 квартираи дига дора. хулоса бирен ноҳияи Рӯдакӣ ҳами квартираҳошро бинен 100% мода маъқул мешава. ай ҳама нархи наво арзон мефурӯша яка. хулоса квартираҳош зурайда охи. занг бизанем мегӯянд ки номероро ай канали Сауду Тиҷа гирифтам. бардорои азиз, ҳамо квартираҳоро нархошонаш мода мега ва мисол адресоша мега. тозаи хушрӯи квартираҳош мақсад ана ремонтҳои зурам дора. дӯстони азиз, чӣ хеле ки ана медонед просмотрҳои мо бисёрай, подпискаҳои мо бисёрай ва бардорои азиз мо да ҳар чӣ рӯӣ мекунанд. ина як бародар станоки фурӯшӣ рӯӣ кардага, бо диққат гӯш кунед. хуб, станоки фурӯшӣ барои собунбурорияй. ана ин станок бардорои азиз истеҳсоли Узбекистон будай. дар 1 соат 500 дона мебурора. 2 нафар озод метавонад ки корш фармона. соҳибиш мега ки мо худмон ҳамаша нишон метем, собун мебурорем мега, ай ки ҷо маҳсулотша миёрен, аз ки ҷо мисол маҳсулотша миёранд мега ҳамаша гап мезанем. састаяни станок бардорои азиз нав пачкай. хулоса беҳтарин бизнесай барои одамое ки мехоҳанд бизнеси худшона дошта бошанд. адрес бардорои ноҳияи Ҳамадонида қарор дорад. нархиш арзон айне ки пулия некси бовар ки нархиш 13000 сомонӣ. ина бардорои азиз мегирӣ бовар кан бизнеста пеш бурдан мегирида.
13000 сомон мега касе харидор бошен арзон мекна. соҳибиш гуфта ки доставкара мекунемша. خلاصه بردروی عزیز نمره بالاگیش انا موبیگا پای نمره پایینگیش ایمو واتساپ داره زنگ زده انا ستانوکی فروشی برای صابونبروری را بخرین. خیلی گفتم بردروی عزیز در یک ساعت 500 دانه میبروره. استحصالی ازبکستانه. بردروی عزیزم مگذاریم به سیم اعلان امروزه خسته نباشین لایک را فراموش نکرده باشین. بردروی عزیزم ایرا میگن که اکومولاتور نه پیلا دروی دو اکومولاتور داره. خب هر یک اکومولاتور بردروی عزیز 50 минут заряд میبره. дарозии шинаш 15 сантиметр бидай барои одамони боғдор барои устуҳои тинкагир бемисол беҳад хуб бидай беовозай мега заряд қатӣ доставка мешава адрес бардро шаҳри душанбе нархша 550 сомонӣ мега 550 сомонӣ мумкин бардрои азиз бисёрат бидонени чияй аккумуляторная пила хай мисол бо хай маълумотша дар интернет бизанен ҳамаш меброя нархша мега ки 550 сомон ана арзон мешава бо дар шаҳри душанбе қарор доштай доставкарам дора бисёри бардро моро ғарибӣ тамошо мекунанд мегӯянд ки хонаи арзон бумон аз ноҳияи файзобод ина бардрои азиз хонаи арзон мадарои када мо диққат гӯш кунед хонаи фиши қарор дорад дар ноҳияи файзобод деҳаи ана канғелӣ ҳамагӣ 20 сотиқ заминаи 6 дар хона дора шкатур надоштаи овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷат дора ва круҳ сетка қатӣ ана ҷудо кардагияи территорияи ҳавлиша мақсад ки гирди ҳами хона ба сетка маҳкам кардагӣ бидай территорияша мисол маҳкам кардагия ба сетка нарша мега ки 135 000 сомонӣ касе харидор бошем бардрои азиз айноми канали савдутиҷи гап занем бо шумода арзон мекунам ина сурат шастай бардрои азиз видеошам ҳастай ҳама ҷои хонара бибинен баъдаи хонаи фурӯшӣ бо дигар хел мисол хонаҳои арзонам ҳастай ва квартираҳои арзонам ҳастай дар ин авор бардрои азиз илтимос мекунем лайкора биҷиқен касе меҳмон бошем подписатсия кунен ягон рӯз айми канал ягон чизи арзон мехарен дӯстони азиз навора тамошо кунед бачаё чабхия кофе тал хавзаки ба фикрам ховуд будесай мегзарем ба як мошинчаи фасон мошини зурай бовар ки танировка дарунаш торикак бо диққат гӯш кунед опел хечибек соли баромадаш 1996 сӯзишвориш газ бензин абё мотораш 1.616 коробкаш механик ҳуҷҷатош 8 моҳи дига танировка 6 моҳ 4 дари ана мисол ҳамин 4 даре ки десен 4 дараш мега электропакетай люк кондиционер дора сиделниҳои пеш кожнияй абагреф сидени дошта бардрои азиз адрес бардро ноҳияи ёвонда қарор дора ноҳияи ёвон касе ки ай ноҳияи ёвоне бардрои азиз бигирен бегаёя 2-3 соат мисол прогулкада катаца нарша мега ки 45500 сомон камтар арзон мешава харидоро занг бизанед дӯстони азиз мегзарем ба шашум эълони имрӯза ин мошини десем бардрои азиз ҳамин мошинора бисёр ана пурсида буден дар видеои пешина гуфта буден ки ягон хундай порте шавабмон бардрои азизам ана мошини фурӯшӣ хундай портерай чихеле ки медонен соли баромадаш 2009 сӯзишвориш дизел мотораш мега 100%ай коробкаш механик дӯстони азиз мошина ай корея овардагиай 20 рӯз шид ана растамошка кардагианша хулоса мошин ана вагони бидайда аюс овардагӣ бидай адрес бардро шаҳри хуҷанда қарор дора нархаш 73 000 сомонӣ 73 000 сомон бардрои азиз ин мошина ай корея овардагиай 20 рӯз шид мега ана растамошкаш кардагием нархш бардрои азиз 73 000 сомон дар шаҳри хуҷандай номраи телефонаш ҳастай бардрои азиз занг зада хундай портер 2009 бихарен бардрои азизам ака мегзарем ба хонаҳои фурӯшӣ бо диққат гӯш кунед ин хона дешем бардрои азиз беҳад хонаи хушрӯай
беҳад расходкардагия кам. дӯстони азиз, хонаи фиши қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, тарафи ромид амоншайхӣ 1 километр ана айраи калон боло будае. хонаи деэтаҷаи фасони хушрӯкардагӣ 6 сутиқ заминда 6 дар хонаи фасон дора. ремонти хона замонавие ба дараҷаи олишай. ҳами салафанқати пула бар битеву бидро зиндагӣ ки обсвеч мега ҳастаи ҳуҷҷатош 100%, гирди хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ, ошхона, баня, ҳоҷатхона дора. хулоса ҳамаи чизаш тайёр будае. нақша мега ки 350 000 сомонӣ. касе харидор бошен арзон мешава. агар мошин дошта бошен, мошинам битен, болоиш сумам битен мешидай. номерои телефони поёнгиш ватсап ҳам дора. бардурои азиз, занг зада хонаи арзонаи шаҳри ваҳдат бихарен. тарафи ромид амоншайхӣ. дӯстони азиз, хеле ки дар аввали видео гуфтум вагони фурӯшӣ аста, ина гӯш кинена ки дӯстони азиз, мегзарем ба қызиқи видео. касе тамошо кардесай ба хотири ҳамин вагони фурӯшӣ як дона лайки бепала биҷиқене бача. ҳичи гап надора, як дона лайка биҷиқ шеринар. дӯстони азиз, вагони фурӯшӣ гӯш кесен. вагони фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи кушониён, ҷамоати меҳнатобод. дарозиш 7 метрай, паҳмиш 290, як комната дора, як кайдор дора. ремонт кардагӣ, монтажи свет, турбоҳои отопленӣ дора. бача тенҷаи ҳуҷҷатош 100%, ҳамаш тайёрай. фақат ҳами таксиара биланд мемонӣ, медрои зиндагӣ мекунӣ мардагоре. ина нигаҳаш гохӣ нархша нигоҳ кунед. 18 000 сомон. 18 000 сомон. бешқи вагони зур будай. номерои телефонуш ҳастай, занг зада маслиҳат кунед. номерош ватсапам дора. бардурои азиз, мегзарем ба наҳум эълони имрӯза. хеле ки дар аввали видео гуфтум хона ҳастай 78 000 сомон. ана бисёр бовар накунед, гуфтем ки насаграча барои просмотриш дака дурӯғ гуфтесай. не шерои нарам чизе аст, реалниша конкретниша гуфтан дар кор. бардурои азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри кӯлоб, ана ховалинг будай. шаҳри кӯлоб ховалинг гуфтагиай 8 сотиқ заминда 3 дар хона кардагӣ, ремонтчи коробка. соҳиби хона мега ки салом алайкум, хона дар шаҳри кӯлоб, маҳаллаи Умари Хаён, қишлоқи Тилоида қарор доштай. болои мактаб. хона ана 3 ҳуҷраи иборатай. баня кухни дар дурунш будай, алишам мешава. гуфтагӣ нест хай мисол ба хона алиш мекуна, ба мошин алиш мекуна, занг зада мепарсенеш. нақша бардурои азизам чӣ хеле ки ана дар бар экран нависагим, нархиш 78 000 сомонӣ. арзон алиш мекуна. харидорои аниқ занг бизанед. дӯстони азиз, касе ки дар даҳум эълонда омадем, дар комментария бинависен. ҳо акама даҳум эълонро тамошо кардам, дар комментария бинависен. бардурои азиз, квартира дешен қарор дорад дар шаҳри Исфара. шаҳри Исфара дар сентри Шуроб дабудай. сехонага квартира дар якум этаж қарор дорад, 150 квадратни метрае. домои ана навастройка квартирара нав ремонт кардагиан. соҳиби квартира маълумот додага ки хона ана таъмири замонавӣ дорад. ҳамаи условиҳош ҳастай. фақат бародарои азиз, ана пула мебарен метен, медроин зиндагӣ мекунен. ягон мисол ана камбудӣ надоштай. соҳиби гуфтагиа ки харидорои аниқ занг бизанен. хона дар ана шаҳри Исфара, тарафи сентри Шуроб да қарор доштай. бародарои азиз, бисёр аз вилояти суғ бошен. бародарои азиз, мумкин ки бидонен шаҳри Исфара, сентри Шуроб гуфтагиай. чӣ хеле гуфтум бародарои азиз, сехонага якум этаж, нархиш 79 000 сомонӣ. дурӯғ нестай бародарои азиз, занг зада бипарсен. 79 000 сомон. агар нигоҳ кунем бародарои азиз, видео кӯҳна боша, мисол ана 2 ҳафта 3 ҳафта як моҳ гузаштагӣ боша, занг назанед. числаи видеоро нигоҳ кунем бародарои азиз, ба занг бизанед, квартира халқ бошен. дӯстони азиз, чӣ хеле ки бисёрот медонед, дар шабакаҳои иҷтимоӣ, дар YouTube, дар TikTok, ҳама ҷода ҳастай. бародарои азизам, хеле видео дар ҷумҳурии Туркия, Сурия заминларзаи сахт шидак. пеш аз ҳама ҳамдарди хидмат баён мекунам. дар ин заминларза бародарои азиз бисёри одамо вафот кардагианд. дар ҳаққи гузаштагиҳо ана дуо кунед дар комментария. гузаштагиҳоро худованд ҷоша раҳмату мағфират куна ва кадоме ки мақсад бемораи худованд ана шифош дия.
вай баднавори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст ки ҷое ки мошин аст ки ҷое ки хона аст ки ҷое ки квартирорӣ кардан ҳаракат кардам барои шумо нархи навоша гуфтам фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд як шери нар мақбул шид нашид барои дастгирӣ кардани ана канали бачаячки дорам як дона ки бепила дареғ надорен як дона ки бепила қошуқчаи шакархирӣ қатӣ бизанен оста бизанен ки телефонтон нашкана ва касе дар канали мо меҳмоне форатон ки видеои нави мара мисол серияҳои мара як рӯз пас тамошо кунен канал дӯстони азиз ӯ хавақтона намегира ягон мисол пул мул намегира барои подписатсия лайк дӯстони азиз ҳамун як дона лайки бепила бичихен касе меҳмон бошем подписатсия кунен дӯстони азиз ва дигар гапам надорам касе то охири видеоро қадимат чақчақ карда тамошо карден дар комментария рақами 5 звездаро бинависен ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден бардорои азизам хаяка дӯстони азиз касе ки дар ғарибӣ қарор дорен худона эҳтиёт кунен худованд нигаҳбонтон боша то видеои оянда ҳама вода барори кор.